ассалому алайкум дӯстони азиз, ассалому алайкум ба ҳамаи мухлисои ютуб канали мо. Хуш омадем бори дигар. Бародарои азиз, имрӯз як навори беҳтарин омода кардагем ки навора мувофиқи дархости талаби подписчикои ютуб канал. Бародаро, дар навори имрӯза мурғои ламамбраун, южникорейски ламамбраун дар фурӯш ҳастай. аз чуҷаш сар кардаги рафтаги то мурғи тухм медодагиша. Ногуфта намонад числаи имрӯза 1 ноябри 2025. Бародарои азиз, мо навор кардем, пешкаши шумо кардестем. марҳамат навора тамошо кунен, дастгиритона ҳеҷ вақт фаромӯш накунем. Бародарои азиз, касе ки дар канал мемонад ҳатман подписатсия кунен. кадоме ки подписатсия кардагия як дона лайк барои пешрафти кори мо, як комментарияи хуб даранам хел наворо бимонен. ин дастгирии беҳтарин мешавад аз тарафи шумо. хоб дӯстои азиз, чӣ хеле ки шумо дидестен мурғои ламамбраун южникорейский, мокионаш бисёр хурӯзоша аделни ман кардагия, мокионша аделни қатъи мокионаш камтар хурӯзам сар додагияй. дар фурӯш нархиш 150 сомон ба маълумоти додагии анами бародари мурғпарвар 150 сомон донаша гуфтестай. боз касе ки дар якҷоягӣ харидорӣ мекунад чақчақи хуб дорад, мақсад ки бо маслиҳати хуб дорад, метавонед ки таргаватсия кунед, харидорӣ кунед. Бародарои азиз, рақамҳои телефони бародар дар болои экран ҳастай. хо дар ватсапш, хо дар телефонаш занг мезанед, маслиҳатотона мекунед. масъалаи бисёри одамо масъалаи дар гиҷо будани амира мепурса. ами чизо қарор доранд дар ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ Московский. Бародарои азиз, дар анаму тараф қарор доранд. мурғош фарбеи хушрӯ тухм додестанд. ҳози вақт камтарак мақсад тулак додестанд, парта пичоқшона неки тухм додестанд. тухма метаванд. як хубиш дар чияй бародарои азиз ки мурғои ёшан, чӯҷан, мақсад ки на як сол, як сезон тухм додагиян. чӯҷан касе харидорӣ мекунад, чӯҷаш ҳам ҳастай. баъдан дар инҷа хурӯзое ки барои гӯшт тарбия кардагия, уношам ба навор гирифтагием ки уношам шумо ози дар рафти навор мебинед ки чӣ хеланд. ана инош хурӯзам бародарои азиз, ҳамаш барои киштан тайёранд. барои киштан ё барои наслгирӣ мегирен, чӣ хеле ки бошад тайёранд. фақат бародарои азиз, масъалаи дастафкаш, масъалаи нархи навош, телефони бародар дар болои экран аст, занг мезанен, маслиҳат мекунен. чӣ хеле ки ба мо маълумот дод, мо амура шумода расондем. 150 сомон донаша гуфтестай, бо хушрӯ муомилат дорай, маслиҳат мекуна. бо дер намонем бародарои азиз, кадомида дар корай, марҳамат, занг мезанед, харидорӣ мекунед. баъдан бародарои азиз, агар шумо барои реклама кардан ягон чи дошта бошед, рақамҳои ватсапи мо дар ахири навор мешавад. ҳанамо ватсап да галасавой мекунем, иншоалло рекламаро мекунем, маслиҳат пешакӣ мекунем, рекламаро мекунем. худо нигаҳбон то наворои оянда. Бародарои азиз, тамошо кунед далшишам. Бачара бигина броя.